ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали мо. имрӯз ҳам давоми ҳамо паплинора шумода нишон медиҳем. чӣ ба ки як видеода ҳамаша партофта намешава. видео дурост кишид, баъд дер скачат мешава, мисол 3-4 соат скачат мешава. ира гуфтанем ки ҳозирашда бо як мондагия, як хеле дигаш мондагия шумода пачастиам нишон медиҳем. ё сангошон хамелёнан, чихе ки шумо мебинед хамелёнан. санги хамелён қати задагӣ, яъне ки қолаби аждаҳор қати бо ҳастай қолаби вентилятор қати. ина марҳамат бинен. зуриш чия? Зуриш ҳамея ки тез партофтам мегӣ. зуриш чия ки санго хамелёни якум сортан. мисол нархи ҳамеё паплин дубайский 100 сомон. кадомида маъқулай метавонад ки тез скриншот кунам. партоя мо даставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми Тоҷикистон. метавонем ки сразу бигирем. чӣ ба ки ин арзона 150 сомон чизора 100 сомон барои шумо. кам мондагия барои ҳамо шумо кӯшиш кунем ки бигирем ҳамин чизора айхир кунем. марҳамат. рассидкаже нархе мегиред, скриншот мекунед, мепартед. нарх 100 сомон. ман ду бор се бор нарха гап мезанам, бо шумо гап мезанем ки чанд сомон. 100 сомон. тез партои 100 сомонӣ. ин марҳамат бинед. қолаби аждаҳор қати. қолаби аждаҳорда санг бисёр мерава. марҳамат. бинед инаи атлас нусхаш. тез партои тез. видео дарози бад нашава. барои ҳамо тез ҳамеро шумода партофта нишон медиҳем. шумо фақат скриншот мекунед, мепартоед. марҳамат бибинед. гарантияша ман метавонам чӣ ба ки ин чизое ки шумо дидестен дубайский якум сорт ҳамун паплёни ҳастанд ки шумо 150 сомон донаша харидорӣ мекунед. 100% ё гарантия доранд. ҳам материалда гарантия, ҳам гарантӣ дар качествои санг. сангҳоам 3 сорт мешаванд. 3 сорт мешаванд. якум сорт, дуюм сорт, сеюм сорт китайский айё ихери нестанд. якум сорти санги хамелён қати шумо харидорӣ карда метавонед. марҳамат бибинед кадомида дар корай тез скриншот карда партофтан бигиред. марҳамат. он чизое ки шумо дар корай ҳамун чизо ҳам барои духтаракон, ҳам барои одамое ки синни солшон миёна соланд, ҳам барои кампирако, ҳамаи маркаш обши ки метавонед ки шумо фақат скриншот кунед, партоед. марҳамат бибинед. анам глизардам, глизурай. анаиш барои ҳоҷиё. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шавад. касе ки обуна шидагия як лайк мемонад, ҳамира ба ёру дӯстотон тақсим кунед ки китоби ҳамоам дарак биёянд, омада харидорӣ кунанд ё ки не ватсапда бинависанд. ҳамин чизо дар 11 дарвоза 6 рият тарафи тилло бозорам ёфта метавонед. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи морам тамошо кунед. худоҳофиз.